ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ва танҳият ҳастед. Дора имрӯз инҷа меҳмон омаданӣ. Ман меҳмонҳои пешвоз мегирам гуфта як бор ҷобаҷо кардам ин зала. Ози ин курпачаҳои духтаро бояд ман тарафи росташ качи кушом. Инои просто ман ҳам хеле вай кардам мондам ки чӣ хел ҷобаҷо мешавад гуфта вай кардаму кушодаму. Ҳозир бояд тарафи росташ аккуратно, пожалуйста, ислам. Баъд вай кунам. Дастархона кушодана сар кунам. Ози вай аллакай баъди ним соато примерно бояд биёянд аллакай. Инҷа мультик, гирлянда. Дина апам омада гирдан, инои ҳамаша хуши карда асас карда будам. Ничего страшного, бача. Ин духтаро вай чекаи манда инҷа. Да боло ҳоли хуши карда ҳамаша рост карда мемонам. Хуши карда боло мемонам. Ничего страшного, бача. Инҷа бин ҳама чиз инҷанда. Кисточка, ки ман нав распаковка кардам. Ина дина меҳмона омадан духтаро то ҷобаҷо кардам, то ваё омадан пешвоз гирифтам. Хай ваё яки вообще видео кардам ба вақтам нашуд. Барои ҳамин хай видео накардам. Ичи ҳам хеле мондам. Телефонам як тараф ба 6 тем гап зада. Амам омадаги будан, апам ина омадаги будан. Қайсин гулам бачаҳо бисёр буд. Ҳама ваё бачаҳошон кати бо бачаҳои ман сета. Ҳамин хеле 6 тем хай вақтамно хуш гузарондем. Худо ба шукр гусел кардам, рафтан обратно хонашон. Ана ман духтаро видеои пешинам хонаи нав кучидем гуфта рум тур кардаги будам. Хай чихе мотиватсиям бисёр буд. бовар кунед духтаро инқадар мотиватсия пур буд ки ҳар рӯз видео кунам, влог кунам. Инҷа ман духтаро шавҳарам аз кор омада истодан. Ҳамно ба ман завтрак тайёр карда, чой дам карда, як бора видео карда. Гуфтам якта влог партоям, влоги нав. Хулоса гап духтаро чи ҳамин видео партофтам. баъде ки румтур мекунам гуфтам вайфайо мондагӣ, хай вайфайо мондем, интернето ба қувват. Гуфтам ҳар рӯз почти видео мекунам, влог мекунам. Не ки ҳамин видеои агар ки пешне бинед агар румтура ман хай адобрид кардаги не вай комментариҳои ҳамаша заблокировать карда удалид кардаму. Не ки вообще умуман ман фикру хаёл накардам ки то ин дараҷая комментариҳои безебам мешдаст. Ман медонистам хай хейтаро будан, гуфти гапо як бор ду бор комментариҳои безеб менавистанд. Хай просто гуфти гапо хай удалид мекунам, мегӯяд тамом наедам. Но ҳамин видеои пешинам ба настолько одам бисёр навистанд. Ман ҳозир ҳамон бисёри саволо ба хай ҷавоб мегардонам. Якумин саволи топовый ин чиба ту аз фабелика ойликҳои фабелик умуман айпулҳои фабеликат хона намехарӣ? Ин ба фикри ман ки ин хеле гапоя одамои чӣ хеле метиҳад. Ман намедонам хулоса гап ки агар ки даже хонаам мегирам гӯӣ ҳозир 7-8 миллион камаш хонаи беремонт метиҳад аз ҳамин шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем. агар ки хонаи духонагӣ сехонагӣ мегирам гӯида ҳоли ман нав 1 сол 1.5 сол боз кор карда истодам. Камтарак одам кор мекунад, ҳаракат мекунад, мисол ҳама тарафа да. ҳозир зарплатаи ман он қадаре нест ки то ман гуфти гапо пулома гирам ҷамъ кунаму хона харам. пуле ки аст ҳамин рӯзгор ба сар шуда меравад. Просто рӯзгори мо камтар сабуктар шудагӣ аст гӯем да. Толика шавҳар ман пулеша пойда намешнему ойликашона маоше ки ман мегирам хай худам ба ягон чи камбудиёма мекунам. пули шавҳарам пойда намешнам. рӯзгор мебаравад чизои ҳамин рӯзгор ба даркори бада. он қадар пули зиёдам нест духтаро. 100,000 рубл 110,000 рубл агар ки хигилем он қадар пули калон нест. пули беҳтарин аст барои зани хонашин. Ман мегӯям ки ман пули калон мегирам ба ин маъное не ки ман пага хеста рафта хона харам ин пулам ба он маъное ки зани хонашин шуда ман пулҳои беҳтарин мегирам. На самом деле ҳозир 100,000 рубли хона вишташ мумкин метиҳад. Ман 21 рӯз ба як бор мегирам. Например 80-90,000 рубл. ин фикр мекунам ки пули беҳтарин аст. барои ҳамин ман мегӯям ки ман маоши хуб мегирам. ту меги ки ман пули калон кор мекунам, чиба хона намехарӣ? Баъд охир ин гапҳои куҷо ба тоғри меомадаги ман ҳайрон мемонам да. оҳиста оҳиста ҳамаш вақташ кади гуфти гапо на баъдан духтаро баъд чи касе фалони хона хариду ту хона намехарӣ, меҳмана вай хона харид, ин хона харид, вайш хона харид, ту хона нахаридӣ. хулоса гап мана сравнивать ягон кас кати накунед духтаро. ҳама шароити худаш дорад, ҳама рӯзгори худаш, ҳама гуфти гапо зиндагӣ ва камбудии худаша дорад. ана баъдан чи хонаи ин хона вақте ки ман гуфтам ки хонаи пешинамон сехонагӣ буду камтарак ремонташ безебтар буд. мебелёш хай старый буд, советский буд. барои ҳамин хай тоғри намад хонаи нав гирифтем. гуфтам чӣ кардам ки
як комментарий пайдо шуданд ки эй худа ту ки хонаи вай хонаи пешинат безе будааст бо сари ман бо уснаш хонаи снимать мекунӣ. Хулоса ҳам хеле комментариҳо занҳо нависандаги ҳастанд. Ман 3 фарзанд дорам, 4 фарзанд дорам, хонаи беримон ба 6 худо бо шукр карда амин шаварам овардагия хурда ту бошад ихе мекунӣ вай хе мекунӣ. Ман ҳайрон мемонам духтаро, вот честное слово, вот откуда ин хеле ақида, откуда вот такая агрессия пайдо шуда омадаги. Ман ҳайрон мемонам, агар ки ман пага хеста гӯям ки хонаи харидам, например, одамо чӣ гуна комментариҳо нависанд, ман просто в шоке да. Амин як ду рӯз гуфтам вообще умуман да партоям кора, амин ютуба умуман партояму накунам да, видео накунам умуман амин кати хаб кардашинам, потому что мардум пайдо мешудааст ҳамин хеле одамое ки конкретно гапои қабеҳ менависанд. Просто так майлаш гӯянд ки ягон хай комментарий, ягон хел хейтери нависанд майлашу, но оскорбительный комментарий, ман думаю, что вообще неуместно да. Ягон гуфти гапо миллионер набошам, ман ягон хай хулоса гап просто обычный зани хонашине ки хай ҳаракат кардааст, пул кор кардааст, шавараш биёрдам кардааст, мисол чтобы камтарак рӯзгор сабуктар шавад. Не ки ай чор тараф инқадар комментариҳо иҳа хай малич гап надорад. Баъд бо як саволи дигар, чӣ савол буд вай ҳозир ман хонам да. Хона атон 15,000 рубл будааст, копейка будааст. Гуфта бисёриҳо ханда карданд ки мо аз ин ба зиёдтар месупорем пул, онқадар зарплатаи калонат кати копейка хона снимать кардӣ. Ҳам хеле ваям буданд, комментариҳоям буданд. Бисёриҳо ба фикрам нафаҳмиданд духтарако. Агар хубтар гӯш кунед, ҳамунҷа ман гуфтагӣ ҳастам ки хонаи пешинаамон камтарак арзонтар буд ба сабабе ки хеле ремонташ камтар безебтар буду, мебелаш старе буд. Барои ҳамин ин хона духонагӣ ҳам бошад аз хонаи сехонагие ки пешина мо снимать мекардем 15,000 рубл зиёдтар гуфтам. Нагуфтам ки ин хонаи мо 15,000 рубл снимать карда истодаем духтаро. Занҳо ман намедонам касе тамошо кардаги бошад видеои манам беҳад бисёр комментарий буданд ки ви копейка будааст, ви копейка будааст, хонаатон кадом шаҳр ба шумо зиндагӣ мекунед, чӣ бо вай хонаи қадар арзон. Ман нагуфтам духтаро, хонаи пешинаамона мо 30,000 рубл медодем ба сабаби оне ки камтарак районаш райтар буд, ҳам хонаи ремонташ хубтар набуд, ҳам хеле буд 30,000 рубл буд. Барои ҳамин мо хона якум этаж буд, хай сехонагӣ, ҳама тарафа барои кӯдаки майдадор, оилаи кӯдакои майдадор. Хуб гуфтам мо ҳамҷо снимать карда гӯем, барои ки дигар намуди хонаи мо надода буданд. Камтарак ремонташ хушрӯтар, агар ки занг мезаде намегуфтанд, наметия мегуфтанд. Ана ман гуфтам ки ин хона ремонташ барое ки нав аст, мебелёш нав, мана чи техникаош нав, барои ҳамин аз хонаи пешинаамон 15,000 рубл зиёдтар, яъне ки то примерно 45,000 рубл ин хона мешад гӯем да. Ана хулоса ин ту куниям одамо гап мезадастанд, ин хай куниям одамо гап мезадастанд, хона хариям додвой мекардастанд, комментариҳо безе менавистанд, хона нахариям гап мезадагистанд, одамо гап мезадастанд. Ана баъдан хонаи арзонтар снимать кунем, копейка мегуфтяну, хонаи қимат снимать кунем. Агар ту ки худат хонаи қимат снимать мекардагию, шукр намекардию, хонаи арзон намешиштию, хеле гапо мегуфтянд. Хулоса гап чӣ намуди гап зани, чӣ намуди кори агар кунем, даже мардум гап мезадозу халос. Одами гап мезадаги, одами неш мезадозу халос. Барои ҳамин аз видеои пешина ман просто ҳамин хел вай ба омадам, хулосае ба омадам ки чӣ накунам, партоям просто ҳамин канала видео накунам да умуман. Неки дидам бо бисёр комментариҳо ҳастанд ки чӣ қадар комментарии хуб навистаганд ки худованд хонаи худатон ба насиб гардонад илоҳӣ, гуфта чӣ қадар комментариҳо хуб навистаги ҳастанд. ҳамин ду рӯз примерно настроениям беҳад безеб буд, но имрӯз ман гуфтам он одамое ки ман ба сахт мерасанд, он одамое ки гапои қабеҳ мезананд, они не стоят того, чтобы ман корама партояму мисол хаб кардашинам. Именно ҳамон одамое ки неш мезананд, ҳамоно наоборот пасравития мехоҳанд. Поэтому ҳеҷ вақт гапи мардума одам бояд гӯш накунад будааст. Албатта ки просто гуфти гапо хай гап мезананд, не что теперь делать. Баъд бисёриҳо ҳамин забони русия гап заданд ки духтар ки русчадон мегирӣ худата. Духтаро ман блогерӣ мекардам 3 сол боз, ман ба забони русӣ блог снимать мекардам, видео мекардам, влог снимать мекардам да. Барои ҳамин вақте ки ман камера дар мегиронам, вақте ки ман озвучка мекардаги мешавам, забонам худаш мепечад, потому что уже ин привычка шудаги да. Ман ба вақте ки ман каналама пешбурдана сар кардам, ин соли 2019 буд, то соли 2023 ман влоги ба забони урусӣ пеш мебурдам. Барои ҳамин ин как привычка вай мешад ман ба чихегум ҳамин хел мешад ки ман забони русикати гӯем гап занам да.
как привычка. Бадан мы до России зиндагӣ карда истодаем 7 сол боз. Это нормально. Если я говорю на русском, қабати гапом, например, калимаи русӣ пайдо шавад, это нормально. Дар Россия зиндагӣ мекунӣ, Россия кор мекунӣ, Россия гуфти гапо кӯда калон карда истодаи, это нормально. Агар маъқул набошад, тамошо намекунӣ, то мекишон мебардад просто влоги мана. Тамоман ягон кас ба гапи ганда задан намехоҳам ки аз манам хафа шаванд як кас дигар. Ин ҳаёт ба омада дунёи дурӯза, намехоҳам ки як кас ба сах расам, намехоҳам ки як кас дигар ман ба сах расад. Барои ҳамин хай нигоҳ карда бароятон ваятона тарбиятона одамое ки гапои қабеҳ мезанедтон, ҳамаи шумо хушҳои зиндагӣ хоҳонам. Раҳмати калон духтаро барои тамошо кардагиатон, барои комментарии беҳтаринатон. Умедворам ки ягон сухани гуфтагӣ бошам. Агар ки дили ягонтатона наранҷонда бошам, ҳаракат мекунам гапи ягон каса гӯш накарда видеоҳои нав ба нав тайёр кунам, корамо бо хубтар пеш барам. Ассалому алейкум духтарои азиз, чихе шумо ҳаматон хуб, соз, саломатитон наст. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастон. Духтаракон нигоҳ кунедтон чихел тӯҳфаҳои беҳтарина мо барои он занҳое ки ба командаи мо ба кор меоянд, яъне ки ба компанияи Faberlic ба командаи мо даъват мешаванд, номнавис мешаванд. Анами хел тӯҳфаҳои беҳтарина мо монда хушҳол мекунем, аз қабили чалаи тилло, планетарни микс, конвертҳои пули соз, утюг ва ғайраҳо. Духтарои азиз, метавонед ки ҳамин номери WhatsApp ба навистон муфассалтар боз дар бораи ин озмун маълумот гиретон. Духтарои азиз, шанси худро аз даст надиҳед. Ин кори беҳтарин аст. Аз хона набаромада шумо бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби ҳамкори беҳтарин шавед, соҳиби маошҳои хубу ва соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин.